ассалому алайкум бачаҳоча. 25000 сомонӣ духонагаи фурӯшӣ. Шумо дар 25000 сум метавонед дуҳуҷрага бихарен. Нарха бинен чӣ хел нархи зура. Неки далчи гӯш кунед ма чӣ мегӯм. Вагони фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи рӯдаки ҷамоати сарикиштӣ деҳаи Маҳмадшоҳи Поён. Вагон иборат аз ду ҳуҷра, ду хонаву як калидор. Як хонаш кам тарак ремонтталаб. Нарх 25000 сомонӣ. Дар ватсапшон аз номи канали Саудо ТВ занг бизанем бачаҳо азиз. Одамое ки хона надорен, амира тавсиятон метем. Мисол балон мезаненда тиличкада бор мекунен, ки ҷои дар кора мегир мебарен, зиндагиро сар мекунен. Барои реклама рақамаро мегузорам дар поён. Чизе боша муроҷиат бикунен. Лайкҳоро занен, дар канал подписатсия кунен бачаҳо азиз.